як хонагаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе. Аз ин тараф чорраҳаи Овир, дар инҷо супермаркети Ёвар ва аз ин тараф донишгоҳи Славяни Гранд Отель. Хонаи фурӯшӣ дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. даромадгоҳи хона, роҳ рав, прихожая, ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. боз хона тёпли полам дорад дӯстони азиз. Тақрибан аз ман ҳаминҷо сар мешаваду то ошхонае, яъне коридор ва ошхона тёпли пол дорад. Аз ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. як хонага мебошад бо масоҳати умумии 44,4 метри квадратӣ дар даҳум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. аксарияти чизҳои хона меистад, як баъзе чизҳоша мебаранд. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. маркази шаҳри Душанбе ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. нархаш 665 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин аввор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ё ки телеграм муроҷиат кунед. барори кор худо нигаҳбон.